Салом алейкум дӯстон, телефони амун легендарни Itel A70 256 гигабайт память дорад, оперативкаш 12 карда мешавад, баъди обновид, пеши обновид бошад 8 карда мешавад. 256 ва ранги сабзаш фақат мондагия, ҳамин қадр мондагия, баъди дига намешавад ба фикрам. Ва нархаш бошад дар инҷа нависагӣ 8990 рубл. Процессор бошад Tigr 606 octa core, Android 11 ва 13 мегапиксел камера, основной камераш 13 мегапиксел, фронтальни камераш бошад 8 мегапиксел. Ва дар инҷа бошад дар коробкаш чи аст? Ай ҳаму документои Itel A70, ай компания Itel A70 гарантияш қатъӣ. Ва инҷа бошад 18 ватта, 10 ватта азма бихонда 10 ватта 20 зарядка дорад, қатъи кабелаш ҳардаш дар коробкаш мешавад. Ва вообще ай ҳама чихоли вообще зурш, инем чихоли зур масал хали чихе фаҳмонам зур месада да танаи телефон. Ине бошад чихолаш қатъи телефон. Дизайнаш қатъи вообще зур галдаге. И чихол шаид дар коробкаш мебурад. Ва инҷа да бошад чанда мондага 10 мондага успед кинен, харидорӣ кинен. И телефонҳои буҷетни барои WhatsApp, YouTube, Telegram истифода бурда мешавад. И телефонҳои игравои нест естичо. Ва бо телефонҳои буҷетни дар инҷа ҳаст телефони Redmi A3. Телефони Redmi A3 бо A3X буромадаги, яъне хали модели навш, ҳардуш я нархай. Дар инҷа бошад ранги сабзаш, пештар як бе оператор нишон дед. Ранги сабзи A3 холи хали кож небуд, эко кожа. Ва ини ҳозираш бошад A3X айни ва ранги сабза ини хали как шишатоб пластмасса. Иш бошад A3X, иниш бошад A3 холи ҳардаш. И ранги сабзаишам. Опа, телефон рафт. Телефони Redmi A3 13 мегапиксел иран камера дорад, Android 14, процессор бошад Mediatek Helio G36, телефонҳои буҷетни. Ва инҷа бошад 90 ГГц экранаш кор мекарда, 8 мегапиксел фронтальни камераш. Ва инҷа бошад кабел қатъи блокаш. Аи блокаш бошад 18 ватта мешавад, 18 ватта 20 зарядка мекунад. Дар муддати 1 соат 1 соату 40 минут ба фикрам пур мекунад, ай 0 то 100. Бисёр гап задам. Номеро дар рӯи экран метонем бемалол заказ кунем. Магазини Reafon, дар магазини Reafon беғарз бо телефонҳои Redmi A3, Itel A70 дига моделҳоам ҳастанд. Телефонҳои Samsung A15, A25, A35, A55 ва Redmi ҳастанд. Ҷа бошад Technospark Camon-C, почти любой модели соли 2024 ҳаста. Метонем бемалол заказ кунем. Адресои мо бошад метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зелёни. Инҷа бошад магазини Reafon. Магазини мо да бошад любой телефон 1 сол гарантия дорад. Бемалол метони биёй. Агар дар дига шаҳрҳои Россия бошӣ ба тариқи почта ва дар Тоҷикистон бошӣ ба мақсад ба самоилат равонаш мекунем. Панотон ба Худо, саломат бошед.